ассалому алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Инак дар навори имрӯзаи мо тарзи задани декартифика. Дӯстони азиз, навора то охира тамошо мекунем, то ки вақтона ягон чи ёд бигирем ва аз тарзи декартифика занӣ ягон маълумот вақтона бигирем. Дӯстони азиз, нами хонаро мо грунтовка занем. Пеш хонаро ҳозир бояд декартифика занем. Аввал грунтовкаш кунем, погиза. Дар грунтовкамон ду дона колери сабз дохтем. Дӯстони азиз, барое ки декартификаи мо сабз меояд, ба ҳамин хотир ду дона колери сабз дохтем ва баъдан як сатил ода, як клей певаи нормални дохтем ва круги хонара грунтовка зидем. Инак дӯстони азиз, декартификаро сатили шаҳуӣ кардем. Декартифика дар сатил гирифтагии раствораш дар як сатил як бакал об мерезӣ, баъдан мешӯрӣ, ҳалш мекунӣ конкретна. Ирам пашти падоби шпаклёвкаро мезанӣ. Дӯстони азиз, нормал мешавад, што бия шпател нағалта тамом. Баъдан метавонем шурӯъ кунем ба декартифика занӣ. Просто ира тирники бадам намезанӣ. Дӯстони азиз, тирники бад задӣ нито меояд. ира камтар ғафсар мезанӣ. как шпаклёвка вори мезаниш, камтар ғафсаракш мезанӣ. ҳозир мо шпател хати задистем. Дӯстони азиз, камтар ғафсар мекунам, хеле шпател хати мезанӣ, шар нест. обязательно ин шпаклёвка вори бояд рост бия. главни камтар ғафсар бизаниш, тамом. ягон ҷош холӣ намона. холӣ бимона нито меояд. ва баъдан валик, специал на валик дора худаш. ба валикҳои 15-20 сум. Дӯстони азиз, назанед ҳеҷ вақт декартификаро ки нито меояд. ин валика мо 50 сомон харидем. Дӯстони азиз, валики 50 сумаи, ба валики 50 сомона мо задестем. баъдаи шпаклёвка вори задан, хеле шпаклёвка вори мезанӣ. баъдаи задани анами метавонӣ вали қатӣ кататаш кунӣ. 2 бор ё 3 бор болоша бибар биёриш баста. бисёр бад намебарӣ, намеёрӣ. дӯстони азиз, ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман даромада обуна шаванд, то ки аз видеои ояндаи мо бохабар бошанд. ва касоне ки ҳамин видеои моро тамошо доранд, аз шумо як хоҳиш ки ҳамин видеоро агар имконияш бошад подлисаш кунед дар имотон ё ватсаптон, боз хубтар мешавад. чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, мо ҳамқадр видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, ва касоне ки мехоҳанд хел ремонт кунанд, айюдаш намебироянд, метавонанд занг бизананд. номеромон дар охири видео мондагӣ, дар борааш маълумот метем. ва касоне ки ҳам хел ремонт карданиянд, номеро мондагӣ дар имо, ватсап метавонанд нависонанд ё ки занг бизананд. нашоти нарх навош бо чақчақ мекунем. касоне дар ки ҳам хел ремонт маъқулай. дӯстони азиз, ҳар кас метавонад мнение худша дар комментария бинависона ва мнение шумо барои мо хеле муҳима. дӯстони азиз, фикру ақидаи худтона обязательно бинависонед дар комментария. инак мо ина декартифика заниро пашти тамом кардем. дӯстони азиз, ҳамун масъалаи лайка бинен, ягон удара, ягон чапотае бигирен, ҳамун лайка ки шута вазъияти лайк систед. дӯстони азиз, як дастгирӣ кунед. дастгирии шумо хеле барои мо муҳима. инак декартификаи мо тамом шид. погиза, пешхонаро задем, буд кардем декартификаша. вале откусоша назадем. откусоша дигар свет хати мезанем, шоколадни свет хати мезанем отдельно. ҳозир декартифика занӣ тамом. ина дӯстони азиз, дар боронӣ мо декартифика задиста будем. яке дар ҳавои салқинира бизанӣ, боз хубтар меояд. чемаи ҳавои гармда. дар ҳавои салқин якмаш тез сахт намешавад, димуш ки нормални меояд. ва дастгириро фаромӯш накунед дӯстон. боқӣ сарбаланд, хонаобод бошед.